як инсон майзада буд, яъне майнуш буд, ба арақ шавқу рағбати зиёд дошт. ӯ ҳеҷ таълиме надошт, ӯ ҷоҳил буд, ӯ яке аз бадтаринҳо буд. аз ҳама ҷавони бадахлоқ дар байни ҷавонони муҳити худ дар он шаҳр. рӯзе ӯ майнӯшӣ мекунад бо ҳамроҳии рафиқонаш ва танҳо ӯ рӯшод аз шиша дар назди дигар одамон ошкоро майнӯшӣ мекард. ана то чӣ дараҷа беҳаё буд, ана то чӣ дараҷаи паст рафтор ва ахлоқи расво дошт. ва рӯзе ӯ мебинад, ки мардумон ҳама ҷамъ шудаанд дар назди як марде, ки бо хар сафар мекард. мардумони зиёд ӯро иҳота карда буданд ва намоён буд, ки онҳо ӯро ҳурмату эҳтиром мекарданд. ва ин воқеа ба кунҷкобӣ водор сохт қаҳрамони моро. ӯ мехост бифаҳмад кист ин одам ва чаро одамон бо ӯ гап задан мехоҳанд. ӯ наздик шуд, он мардро манъ кард ва аз он савора пурсид: ту кӣ ҳастӣ? ана то чӣ дараҷа беодоб буд, ана чӣ гуна рафтори бад дошт. ту кистӣ? одамони атроф гуфтанд: ин шахс аш-Шаъбӣ. ин кас имом аш-Шаъбӣ. ӯ пурсид: ки аст ин аш-Шаъбӣ? худаш кист аш-Шаъбӣ? ин худаш чӣ кора аст? ба ӯ гуфтанд: ӯ муҳаддис аст. ӯ гуфт: чӣ маъно дорад муҳаддис будан? он касе ки ривоят мекунад ва нақл мекунад ҳадисҳои паёмбар Муҳаммадро саллаллоҳу алайҳи васаллам. худ меомӯзад ва ба дигарон меомӯзонад. ҳамин аст масъулияташ. хуб, агар ту муҳаддис бошӣ, пас ба ман як ҳадис нақл кун. ҳадисе бигӯ ба ман. ва ин имом, ана бояд чӣ хел бошанд одамони аҳли илм, ана чӣ хел бояд бошанд. ин имом тавонист бифаҳмад ва биомӯзад вазъиятро ва ӯ тавонист биомӯзад ин одамро ва хост ки ба ӯ ҳадиси мувофиқе нақл кунад. ва ба ӯ нақл кард ҳадисеро аз саҳоба Абу Масъуд ал-Бадрӣ, Аллоҳ аз ӯ розӣ бошад, ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт: инна мимма адрака ан-наса мин калами ан-нубуввати ал-ула иза лам тастахи фасна' ма ши'т. ривоят шудааст, ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтааст: агар дар ту ҳеҷ шарме набошад, ҳаё набошад, агар дар ту чунин як хислати хиҷолатмандӣ набошад, пас бикун ҳар чӣ ки мехоҳӣ, чунки дигар чизе нест, ки туро аз корҳои беҳаёӣ боз дорад. ва дар ҳамин лаҳза қалби он шахс кушода шуд. ин суханҳо дақиқан ба қалбаш таъсир кард ва баъд аз ин ӯ қарор кард, ки иваз шавад. ӯ хост, ки тамоми ҳаёташро иваз кунад, гузаштаашро дар гузашта монд ва равон шуд ба назди имоми машҳур, имом Молик ибни Анас, имоми Мадина. ӯ ба наздаш рафт ва аз ӯ илм гирифт. ӯ ҳадисҳоро омӯзид аз имом Молик. ва худи ҳамин шахс, ҳамин собиқ майнуш дар оянда устод шуд ба имом Албухорӣ ва имом Муслим. ӯ устоди имом Бухорӣ ва имом Муслим шуд. номи ӯ Абдуллоҳ ибн Маслама ал-Қаънабӣ, яке аз олимҳо ва ҳадисдонҳои машҳур, дар гузашта майнуш буд. касе буд, ки ахлоқе надошт, касеро ҳурмат намекард, ошкоро дар назди мардум майнушӣ мекард. ва муддати дароз дар назди имом Молик дарс гирифта, Абдуллоҳ ибн Маслама мегӯяд: ман бояд бубинам шахсеро, ки бо сабабаш ман дар ин роҳ ҳастам. ва ӯ қарор кард, ки ба шаҳри Басра биравад, он ҷое, ки аш-Шаъбӣ мезист. лек вақте ки ӯ ба он ҷо расид, фаҳмид, ки имом аш-Шаъбӣ ин дунёро падруд гуфтааст. ва мо аз ин қисса чӣ ибрате гирифта метавонем? он ки ҳаёт ивазшаванда аст ва ин супориши туст, масъулияти туст, ки иваз шавӣ ва ҳеҷ гоҳ нахоҳӣ ва интизор набошӣ, ки каси дигаре туро иваз кунад. ин бояд қарори худи ту бошад. менигарем ба ҳаёти мусалмон, мулоҳиза мекунем ҳаёти паёмбарро саллаллоҳу алайҳи васаллам, ҳаёти саҳобагонашро
ҳаёти шахсиятҳои бузургро дар таърихи ислом, олимони бузург ва ҳокимони бузург онҳо чӣ кор карданд? онҳо ду чизи асосӣ карданд. худро иваз карданд ва дигаронро иваз карданд. ҳамин аст ҳаёт. шумо такмил ёфта зиндагӣ мекунед. парварида рӯҳи худро ва қалби худро, илм омӯхта, худро такмил доданд ва ба дигарон ҳам кӯмак карданд, то ки онҳо такмил ёбанд. ана ин аст ҳаёт. ва агар шумо фикр кунед ки тағйирдеҳӣ номумкин аст, чӣ гунае ки бисёриҳо чунин фикр доранд имрӯзҳо, мо худро бемадад ҳис мекунем. мо фикр мекунем ки вазъият моро иваз мекунад. лек шумо метавонед ки то абад интизор бошед, вале чӣ мегӯяд ба Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дар рӯзи доварӣ? дунё тағйир намеёбад то даме ки шумо иваз нашавед. ин дунёро айнан чунин офаридааст Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала. Аллоҳ мегӯяд: لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. ҳамоно Аллоҳ тағйир намедиҳад вазъияти одамонро то замоне ки онҳо худро иваз накунанд. мо мебинем ки чӣ хел мусалмонон дар азобанд дар тамоми давлатҳои исломӣ. то даме ки худро иваз накунем, то даме ки мо дар намози бомдод бархеста ба масҷид наоем, то даме ки мо одатҳои бадро тарк накунем, то даме ки мо як қисми вақти худро баҳри ризогии Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала сарф накунем, то даме ки мо аз пӯсти худ набароем баҳри ризогии Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала, аз ҳаловатҳо набароем, то он дам чизе иваз нахоҳад шуд. чунки ҳама чиз робитаи дутарафа дорад. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам борҳо такрор кардааст инро ба саҳобагонаш. мо бояд эҳтиёткор бошем бо ин ҳақиқат. ҳама чиз дар ин дунё, дар ин даҳр робитаи дутарафа дорад. агар шумо гуноҳ кунед, шумо ҳатман натиҷаи ӯро мебинед. шояд баъди 20 сол ё ин ки 30 сол, ё ин ки ин гуноҳ ба умматон таъсир мерасонад дар дигар гӯшаи дунё. шумо инро дарк намекунед, аммо айнан чунин офарида шудааст дунё. барои чӣ ба ин замин пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам бо паём фиристода шуд? ӯ чӣ кор кард? одамонро иваз кард. чунки арабҳо то он замоне ки ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ваҳй нозил шавад, онҳо аз ҳама ҷомеаи фосиқ буданд, пароканда буданд, якдигарро ба қатл мерасониданд, ба бутҳо ибодат мекарданд, амалҳои нафратангез анҷом медоданд то замони омадани пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам. ва онҳо ҳамагӣ баъди 23 сол дар дунё онҳо уммати рақами 1 шуданд. ва ин тапиш то ҳол идома дошт ва мусалмонон, уммати мусалмонӣ дар тамоми дунё паҳн гардид. аз Хитой то ба Марокашу Испания. ҳамаи ин амалӣ гардид бо шарофати тағйирдеҳӣ ва ташаббускории пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам. мо ҳоло ҳам аз он мерос зиндагӣ дорем, аз боқимондаи он мерос. мо ҳоло ҳам ҳаракат мекунем бо туфайли ҳамон мерос. аз ин хотир мо бояд ба ҳаёт аҳамияти ҷиддӣ диҳем. мо бояд бедор шавем. бояд бароем аз ин вазъияти беандешагӣ. агар шумо фикр кунед ки ҳолатон хуб аст, чунки шумо 2 бор намоз мехонед дар як рӯз, ё ин ки ҳатто 5 бор намоз ва амали дигаре, аз ин ҳолатон хурсандед ва ифтихор доред, чашмонатонро кушоед. муҳим нест ки шумо чӣ кор мекунед баҳри ризогии Аллоҳ. ин ҳамеша басандагӣ намекунад. мо бояд рӯз аз рӯз такмил ёбем ва боло ҳаракат кунем. ҳамон лаҳзае ки фикри истоданро кардед, шайтон шуморо ба поён мекашад. шумо бояд бедор шавед ва набояд бигӯед: о, ман садақа медиҳам, гоҳ-гоҳ тақрибан 1000 сомон дар як сол, намоз мехонам, рӯза медорам дар моҳи Рамазон. боз аз ман чӣ мехоҳад Аллоҳ? муҳим нест ки чӣ кор мекунед. ҳамеша басандагӣ намекунад, чунки шумо ҳеҷ гоҳ баргардонида наметавонед қарзи худро ба Аллоҳ. шумо ҳеҷ гоҳ расида наметавонед ба он сатҳи ҳақиқии шукргузорӣ ба Аллоҳ.